метавон гуфт ки солҳои охир марказҳои ёрии тиббии таъҷилӣ ислоҳ карда шуда барои ба аҳолӣ хизмати сифатнок расонидан шароити хуб фароҳам оварда мешавад. хусусан пештар аҳолӣ аз хизмати шуъбаҳои ёрии таъҷилӣ бештар шикоят мекарданд, зеро ҳолатҳои саривақт ба манзил нарафтани мошини ёрии таъҷилӣ, мавҷуд набудани дору дармонҳои зарурӣ дар ихтиёри коркунони соҳаи мазкур ба назар мерасед. агар дар мисоли ноҳияи суғгирем 5 сол қабл хизмати ёрии таъҷилӣ танҳо маркази ноҳия ва маҳаллаҳои атрофи онро фаро гирифта буду халос, истиқоматкунандагони ҳамаи маҳаллаҳои ноҳия мутаассифона аз ин хизмат истифода бурда наметавонистанд. аммо дар давоми солҳои охир тартиби тамоман нав дар соҳа ҷорӣ карда шуда танҳо дар як ноҳияи суғ 4 нуқтаи стансияи ёрии таъҷилии тиббӣ ташкил карда шуда ҳар як маҳаллаи ноҳия фаро гирифта шуд. лоиҳаи бунёди бинои замонавӣ барои стансияи ёрии таъҷилии тиббӣ дар ноҳияи суғ ба бюҷети ташаббуснок гузошта шуда, дар натиҷаи ҷамъ намудани овози зиёд барои бунёди бинои 1,3 миллиард сом маблағ ҷудо карда шуда, алҳол корҳои сохтмонӣ давом дорад. ҳокими ноҳияи суғ ҳамроҳи сарвари маркази ёрии таъҷилии тиббии вилояти Фарғона аз ҷараёни корҳои сохтмонии бино боздид намуд ва барои сифатнок иҷро намудани кор масъулони дахлдорро вазифадор сохт. роҳбари маркази ёрии таъҷилии тиббии вилоят маълум кард ки дар давоми 2 соли охир воқеан ҳам барои ривоҷ додани стансияи ёрии таъҷилии ноҳияи суғ корҳои назаррас анҷом дода шуданд. Mana bugungi kunda viloyatimizni eng anklav hududi, chekka hududi hisoblanmish So'x tumanida tashrif buyurdik. Mana bugungi kunda shu So'x tumanida aynan bizning sohada, ya'ni sog'liqni saqlash sohasi, xususan tez tibbiy yordam sohasida juda bir katta ishlar amalga oshiryapti. Jumladan mana muhtaram prezidentimizni 283 sonli qaroriga asosan mana So'x tumaniga 2 yil mobaynida mana yangi avtotransport vositalari ta'minlandi. Yangi mana avtomatlashtirilgan tizimga o'tilgandan buyon har bitta xodimga planshetlar bilan ta'minlandi va raqamlashtirish tizimida to'liq ish faoliyatini olib boryapti. Mana bundan tashqari mana o'tgan yil davrida o'zimizning xodimlarni jamoani ishtirokida, faol ishtirokida mana Open byudjeti g'olibi bo'lib, bugungi kunda tez tibbiy yordam stansiyasi to'liq 1 milliard 200 milliondan ortiq mablag' evaziga to'liq rekonstruksiya va ta'minlash ishlari olib borilib, bugungi kunga mana shu yakunlash arafasida turibmiz. Shu maqsadda bugungi tashrifimizni tashkil qilgan edik. Mana hozir rejamizda bugun shu obyekt ishlari bilan tanishish hamda mana mana shu yerdagi tumanni mutasaddi rahbarlar bilan ko'rishish va kelajakdagi o'sha rejalarni belgilab olish reja qilganmiz. хизмати сифатноки тиббӣ расонидан ба аҳолии деҳоти дурдаст аз масъалаҳои муҳимтарини рӯз ба шумор меравад. аз ин рӯ дар соҳаи тандурустӣ барои ба сатҳи сифатан нав баровардани кор лоиҳаҳои бузург амалӣ карда мешаванд. тибқи маълумотҳо тадриҷан стансияҳои хизмати ёрии таъҷилии кишварамон бо электромобилҳои замонавӣ таъмин карда мешаванд. маълум карда шуд ки барои стансияи ёрии таъҷилии тиббии ноҳияи суғ низ дар давоми сол дода шудани мошинҳои замонавии хизматрасонӣ дар назар дошта шудааст. Prezidentimiz qarorlariga asosan umuman mana shunaqa So'x kabi olis hududlarga hamda tog'li hududlarga yo'l tanlamas avtotransport vositalarini ta'minlash bo'yicha hozir ishlar amalga oshirilyapti va rejamizda shu yilda oxirigacha xudo xolasa mana shu Toyota Land Cruiser yangi modifikatsiyadagi zamonaviy yo'l tanlamas avtotransportni ta'minlash rejada turibdi. Bundan tashqari mana hozirgi kunda jami 6 ta tez tibbiy yordam brigadalari bo'lsa, yil oxirigacha eski o'sha Damas avtorusumli avtomashinalarni boshqa avtomashinalarga yangilash rejamizda turibdi xolos. корҳои сохтмонии бинои замонавӣ ҳоло дар авҷ буда дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. ҳокими ноҳия бо кормандони соҳа вохӯрда супориш дод ки бояд ҷараёни корҳои сохтмониро онҳо низ ба назорат гиранд, зеро бино сифатнок сохта шавад, солҳои зиёд барои аҳолӣ хизмат мекунад.